аз оғози таҷовузи мусаллаҳонаи Қирғизистон ба хоки Тоҷикистон беш аз 20 рӯз гузаштааст ва ҷониби Тоҷикистон аз комилан хароб шудани 85 хона ва осебпазир гардидани бештар аз 180 оила дар даргириҳо хабар доданд. Музаффар Юсуфзод, сухангӯи раиси вилояти Суғд ба Азия Плюс гуфтааст, дар шаҳри Исфара 69 хонаву 90 оила аз ҳамлаи мусаллаҳонаи сарбозони Қирғизистон зарар диданд. ҳамзамон ӯ иттилоъ додааст, ки дар ҷамоати хизтеварзи деҳаи Овчи Қалача дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров 16 хона комилан ба хок яксон шуда, 90 манзили дигар қисман зарар дидааст. ба гуфтаи Музаффар Юсуфзод, дар шаҳри Исфара айни замон ситоди вилоятӣ оид ба бартарафсозии оқибатҳои муноқишаҳои назди сарҳадӣ фаъолият дошта, бартарафкунии оқибатҳои даргириҳо идома дорад. барои анҷоми сохтмони манзилҳо аз ҷониби ҳукумати мамлакат семент, шифер, арматура, хишт, тахта ва дигар масолиҳи сохтмонӣ дастрас гардидааст. дар ин баробар ҳукумати вилояти Суғд ва мақомоти маҳаллаҳои зарардида ба таври ҷудогона масолиҳи сохтмонӣ ва ҳама намуди лавозимоти заруриро таъмин менамоянд. соҳибкорон низ аз ин ташаббус ҷудо нестанд, гуфтанд сухангӯи раиси вилояти Суғд. Музаффар Юсуфзод афзудааст, ки тақсимоти масолиҳи сохтмонӣ ба сокинони зарардида ва таъмини аҳолӣ бо маводи ғизоӣ таҳти таваҷҷӯҳи Раҷаббой Аҳмадзода, раиси вилояти Суғд қарор дорад. ба гуфтаи ӯ, барои шаҳрвандони зарардида то ибтидои моҳи ноябр хонаҳои истиқоматӣ аз нав бунёд карда мешаванд ва Раҷаббой Аҳмадзода барои тақвияти корҳои барқарорсозӣ ва бунёди ҳар чӣ зудтари манзилҳо ба масъулин супоришҳои мушаххас додааст. дар ҳамин ҳол мақомоти Қирғизистон гуфтанд, дар натиҷаи муноқиша дар марз дар вилояти Бодкан, ки ҳаммарз бо вилояти Суғд аст, 321 хона, 7 мактабу 5 кӯдакистон ва дигар иншооти мулкӣ осеб дидаанд. Қирғизистон зарари молиявиашро $18 млн. Эълон кардааст.